Фарзанди кров. Салом бемеҳраки ман ёдори ваъдаҳота ёд карданам ёд меёра ба задии қошотама чанд боро гуфта будам майда чама сахтуд меқатон фақат тисар натеча чама ма мешканам одамера ки мекунад хафат дай дили ваҳшӣ ма майда чам таи фақат рӯз то рӯз ҳафта ба ҳафта нигоҳ дорам календара омӯхтаи хит кадита игирги дарандара ма ту дигариш майда чам хулиган ма тасар ка пишонбариш айлайли хидам нане дилканда намешава майда чама нарас бебе дастота мешкана доим ҳоши хаёлом банд да овози форама то шунидани овозша и дил пора бад хулиган кама коре мекунам боши давони ишқи дамаҷията шикаста партера давони и дили пораи мава хандаи баландита нағзибада дидам кай мефамим бугу лайлита о та аймай хиди хидам ту вобастаи хидат ма вобастаи ишқит будам да дили бе ишқим ишқи тура мондум да яким хидат намедони чақа нағза дидам духтараким лайли дадата бугу мебарам эрка чаша брайт ғазаби яйлак хафа намекунам майда чаша у бемеҳраким ба бемеҳриш бемеҳрам мекуна яке пайдо меша яки не ба умедам мекуна ошиқии ма ва ӯ ягон далбаёб ба иқауқа ёд намекуна бад мерам заёб мо ошиқим ошиқ да чашмакои моҳ пай карад ошиқим мебади багил тайёр мешид пай карад гуфтанам партош гуфтан мемарам ма ура не мара шикастам физически неки духане майли мара шум бин мара бад бин лек да назарам базебтарай барби лайли ганда бемеҳраки бади ту да зерён якай форат занг зани оста дил канди проста ростай ты дигар хостай дилам тика фаромӯши дигар сурат пура тичкай ида бестак нара ғамот мара қапидам сара дига намон фара рафти садқаи рафтанот майли лайли каҷошидан ваъдаҳо